азоб мекашам ягон навор нест ягон азои ман ҳеҷ кас чиз намекунад барои чӣ ин як тарафи дин ман мехоҳам ки дар куҷое ки ҳамин сабаби мусобиқа дар куҷое ки мусобиқа шавад дар қуллаи исмоили сомонӣ мешавад дар дигар ҷое ки ҳамин шадид мисол буромадани ҳамонҷо пинтаре ман мехоҳам журналистони мо беҳарос мисол рафтан ҳамонҷа камерашон қати иштирок кунанд барои уҷа рафтан бояд иёра тайёр кардан дар кор ё бояд бидонанд чӣ пӯшидан дар кор бояд бидонанд чӣ гирифтан дар кор кадом чизора без комментария да ман ҳамин чиза имсол нашид хай якҷоя бо ёрдами шумо мисол чизо бо мемиҷам бешинем ақаллан як 15 журналиста тайёр кунанд дар кор ки дар ҳамин чизош мегӯянд мушкилиҳои шадиди мисол ҳамурраҳо дигар чизо ноҳаросида бираванд барои ман мисол корошо накунам биям дар телевизион нишон кунам баъд ман якта дорум аз нишон метавонам ҳамун журналистои вора ки чикел мегиранд ҳамун инҷа яктагамон дар федератсия познавательный туризм якта дорем инҷада мо ҳамун гуфтем ки беҳтарин наворро рафта бигиранд мисол беҳтарин навори кӯҳра кӣ мегиранд мисол вақте ки одамон мераванд ҳозир спортсмено мераванд ҳамура бисёр мегиранд меан дар телевизион мебинанд а вақте ки ура профессионализм журналист меравад оператор ай боло мебирояд сиёмка мекунад он навор аллакай дигар чиза ман мехоҳам ки ҳамин журналистҳо ҳамин 14-15 та зур бошанд мо ина мо марҳамат мо ҳама чиза меомӯзонем банд рафтан рафта ба навор бигиранд биён нишонтан ана ин пешравии туризм ё қатъи як гурӯҳ меояд хориҷа мегӯяд ки мо дар як журналист дар кор як роҳбала дар кор бо ун мегӯяд ун мехоҳад ки ҳамонҷоро баравад бубинанаш рафта бефоида мисол ана журналист мегӯяд метавонед журналист спортсмен кунед ё спортсменатона журналист кунед доштим ба дорем лекин дар ҳақиқат байбан журналист надорем мо муаллим мегӯяд ман шумо ба як 10 дона китоб дар бораи алпинизм туҳфа мекунам дар бораи ҷамалу малуходзе макалу ана худи китоби алпинизм ана ман ҳол баятона мегирам ман шумо китобо туҳфа мекунам марҳамат агар хоҳед истифода баред саломат бошед раҳмат ба хатм так камтар бисёртар не